Салом дӯстон, имрӯз дар бораи 5 нафар бойтарин шахсони рӯи замин суҳбат мекунем ва мебинем ки онҳо аз кадом давлат ҳастанд, чанд сола, ба кадом роҳ пул меёбанд ва аз ҳама асосӣ ҳаҷми умумии пулҳояшон чӣ қадар аст ва барои муқоиса мебинем ки дар соли гузашта чӣ қадар умуман пул доштанд. Инак рафтем. Дар ҷои панҷум Марк Цукерберг меистад ки шаҳрванди Амрико мебошад, ҳамагӣ 33 сола аст. ҳаҷми умумии пулҳояш 71 миллиард долларро ташкил медод. Дар соли гузашта 56 миллиард доллар буд, яъне дар як сол 15 миллиард доллар пулҳояш зиёд гаштааст. Барои асосии пулёбиаш компанияи Facebook мебошад, яъне социалная сет аст ва фикрам ҳамагон инро медонанд. Дар ҷои чорум бошад Бернард Арно меистад. Шаҳрванди Фаронса аст, 69 сола мебошад. ҳаҷми умумии пулҳояш 72 миллиард долларро ташкил медиҳад. Дар соли гузашта ҳаҷми умумии пулҳояш 41 миллиард долларро ташкил медод. Яъне тасаввур кунед, дар як сол 31 миллиард доллар пулҳояш зиёд гаштааст. роҳи асосии пулёбиаш компанияи таъсисдодааш мебошад, ки ба фурӯхти либосҳо, соатҳо ва умуман аксессуарҳои бениҳоят қиматбаҳо ба ситораҳои машҳури Аврупову Амрико ва дигар давлатҳо аст. Дар ҷои сеюм бошад Уоррен Баффет меистад. 87 сола мебошад ва шаҳрванди Амрико аст. 84 миллиард доллар ҳаҷми умумии пулҳояш аст. Дар соли гузашта ҳаҷми умумии пулҳояш 75 миллиард долларро ташкил медод, яъне дар як сол 9 миллиард доллар зиёдтар гаштааст. Ва ин мусаффед бениҳоят шустри аст. яъне дар тамоми соҳаҳо кор мекунад ва роҳи асосии пулёбиаш компанияи транспортӣ мебошад, ки на танҳо дар Амрико, балки дар Аврупо низ кор мекунад. Барои чӣ шустри ҳастем? Барои он ки дар аксари компанияҳо аксияҳои гуногуни худро дорад. Ногуфта намонад, ки дар компанияи Coca-Cola аксияи муайяни худро дорад. Яъне ҳар сол як миқдори муайяни пул аз Coca-Cola ба бобои Уоррен Баффет мегузарад. Дар ҷои дуюм бошад Билл Гейтс меистад. Ба фикрам номи Билл Гейтсро тамоми хонандагони мактаб медонанд, барои он ки ин таъсискунандаи компанияи Microsoft мебошад. ҳамагӣ 62 сола аст ва шаҳрванди Амрико мебошад. ҳаҷми умумии пулҳояш 90 миллиард долларро ташкил медиҳад. Дар соли гузашта ҳаҷми умумии пулҳояш 85 миллиард долларро ташкил медод, яъне ки дар як сол 5 миллиард доллар бойтар гаштааст. Ва дар 10 солаи охир агар гирем, Билл Гейтс ҷойҳои муайянро ишғол мекард. дар ҷои якум бошад Ҷефф Безос меистад, ки ҳамагӣ 54 сола аст, шаҳрванди Амрико аст ва ҳаҷми умумии пулҳояш 112 миллиард долларро ташкил медиҳад. дар соли гузашта ҳаҷми умумии пулҳояш 72 миллиард долларро ташкил медод. қабл аз ин дар соли 2016 бошад, аксияи компанияи Ҷефф Безос 67% боло рафта буд. яъне ҳар сол Ҷефф Безос тақрибан 30 миллиард доллар бой гашта истодааст, яъне дар 3 соли охир агар нигоҳ кунем. ва компанияи асосие ки ба Ҷефф Безос пул меорад, ин компанияи таъсисдодааш Amazon мебошад. соли 1994 ҷои кори пешини худро Ҷефф Безос партофта ва як компанияи оддии Amazonро ташкил медиҳад, ки савдо онлайн буд. дар аввал фақат китобҳоро мефурӯхт, аммо имрӯз агар дар сайти Amazon дароем, дар он ҷо метавонед аз чизҳои оддӣ сар карда то ба мошину хона метавонед ки дастрас кунед. яъне гуфти тоҷико сараш бефоида кал нашидай. ин буд 5 нафар бойтарин шахсони рӯи замин дар соли 2018. дӯстон, ба ин видео лайк монед, ба канал обуна шавед ва ҳамеша иттиҳод бошед. худоҳофиз.